маҷбур мешавам ки гап занам. Ба кадом хотир? кадом чиза намегам, аҳамият наметам. Барои ки бисёр афсӯс мехӯрам ай баъзеҳо. хафа нашенай, ман намехоҳам дар иззати нафси дигарро бирасам, не ки баъзеҳоро маҷбур мешавам ки гап занам. барои ки одами тарбиядор, одами бафаҳм якмиш ки ай модар дашном намекуна. ҷаи баъзеҳош мафкурашон пастай ба дараҷаи беақлан. шумо модар надоред? апа хоҳар надоред? салому алайкум бачаҳои уча, апаҳо, хоҳаро, модарои азиз. умедворам ки ҳама каса хубен, тенҷен. хоб чӣ мехостум бугум? пешаи барнома бисёр афсӯс мехӯрам ай баъзеҳо. бисёр афсӯс мехӯрам ки мардами худмон медонем баъзан вақт ба дараҷаи баъзеҳош мафкурашон пастай ба дараҷаи беақлан. хафа нашенай, ман намехоҳам дар иззати нафси дигарро бирасам, не ки баъзеҳоро маҷбур мешавам ки гап занам. бодо дарак ягон сухани дига мезана, як-ду суруди дига замзама мекуна баҳри шумо, живои голос қатӣ гӯш мекунем, пешравиша фақат жад мекунем. ман як суруди модар мехонам бари ҳамаи модарҷонаи азиз. ҳавли калон дорем надора сояе, очаме гуме ба пешакам биброяе, аз сӯзу фироқ дарду аламҳо дочае, очаҳои бегонара мегум очае, аз сӯзу фироқ дарду аламҳо дочае, очаҳои бегонара мегум очае. این کوه‌های سر به سر چی گفته برام، این خانه به آچر چی گفته درام، این خانه به آچر چی گفته درام، این خانه به آچر ماتم خانه، از خانه به آچه داد گفته برام، از خانه به آچه داد گفته برام. маҷбур мешавам ки гап занам. ба кадом хотир? шумо модар надоред? апа хоҳар надоред? ҳозир ҳама ҳайрон шуда ки барои чӣ як бора хеси тари гап зад. медонед чи бародарои азиз, дишаб мо рости гап як пешниҳод кардем ба мухлисои худмон, ба мухлисои додарак ки ба наздикӣ як суруди модар мебироям. баъд дар комментариҳо бисёриҳо баъзеҳо аз одамоне ки аз ақл қарздоранд модар дашном кардаву мақсад гапҳои қабеҳ заданд. рости гап мара айтани ҳамо одамо шарм омад. медонед чӣ? бисёриҳо барои манфиати худшон чӣ кор карданашон намедонанд. мебахшед мара дар иззати нафси ягон кас расиданӣ нестм. бисёриҳо дар барномаҳошон файрод мекунанд одама, баъзе саволое метаванд ки бояд ҳамон одамо худшон саволошона бубинанд ки саволо чӣ маънӣ дорад, баъд ба кӣ доданашона намедонанд. чӣ хеле ки медонем ҳамин додари мора бародарои азиз, додармон хафа нашава, и додармон дар кӯча калон шудагиаст. чӣ ки маву шумо бародарои азиз тарбияи падару модара дидагием, падару модар тарбияи калонтаромона дидагием, и додармон надидай. мо бояд чӣ кор кунем бародарои азиз? ҳамчун калонтар бояд дастгирӣ кунем, насиҳат кунем, бифаҳмонем ҳамин додара ки
додар ҳамин раҳи ту хатоа ё ки ҳамин раҳи ту каҷай дар кор неста ҳамин раҳ дар рафтан. ман медонам бисёриҳо барои фоидаи худшон кор мекунанд, ин чизҳоро ба назар намегиранд. не ки биёин бародарои азиз мо ранги ҳама нашем, мо ранги дигарон нашем, мо ранги баъзеҳо нашем. наметавонӣ дастгирӣ карда ҳамун гапи бадам нанавис. хитам модар дорем. ба худо дигар намедонам чӣ бигӯм. рост мо медонем бародарои азиз, ман хостам ки аз барои Аллоҳ ба худо қасам ай ин чиз мада ягон фоида нест. фақат хостам ки ҳамин додар дар дилаш як ҳавас дора, дар дилаш як чиз дора. хостам ки ҳамин додарак як дастгирӣ кунем, хулоса дар ҳамин чизи худаш пеш баравад. ман ростӣ бисёри вақт мехостам, 1-2 сол пеш мехостам ки додара дастгирӣ кунам. вақте ки хати як бародари дигар номша намегирам, як бародари дигар ҳамин хел барнома кардагӣ буд. ай мардум хоҳиш кард ки мара мақсад ҳамин додара дастгирӣ кунем, клипша бубурем. ман вақте ки ҳамун одама занг задам, номрои ҳамин додара пурсидам, хостам ки дар ҳақиқатан ман ҳамин додара дастгирӣ кунам, не ки вай одам ай ман пул хост. не ки ман накардам ҳамин кора, пул надодам бошам. ман хостам ки ҳамин додара худша биёвам, штобе ки корша пеш барам. ӯ вақт ман дар Москва будам, бисёриётон медонед. филмҳои ман бромагар ширмаи худ зани муҳоҷир, гумроҳ, орзуи нотамом, бисёриҳо филмҳои ман дар Москва гузаштагӣ буд ки ӯ вақт чӣ хел бигӯм, хай биё гуфтан шарт нест. не ки бисёриётон ин филмҳоро дидагиен бародарои азиз. медонем ки мақсад ман дар филм чӣ қадар заҳмат мекашам, чӣ қадар даводав мекунам, кӯшиш мекунам ки як чӣ кунам. иншоалло ҳаматон хубе нағзен. раҳмат барои гапҳои гуфтагитон. кадоме чиза намега ман аҳамият наметам, барое ки одами тарбиядор, одами бафаҳм якимш ки ай модар дашном намекуна, ба чизи нафси як одами дигар намерасад. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш. ай шумо мода ягон сум дар кор нест, ягон чиз мода дар кор нест. ай шумо на мо ай шумо сум талаб мекунем, на ягон чизи дигар. худованд чӣ қадар қудрати ма додагӣ ҳамин додар да иншоаллоҳ ба амри худо ма дастгирӣ мекунам ки ҳамин додармон бирава, пеш бирава. ма ваъда метам ки ваъдаи холӣ не, иншоаллоҳ раҳмон худо хоста боша, кӯшиш мекунам ки ҳадди ақал дар як моҳ 2 клипи ҳамин додар буброя. ма ира ваъда кардагиам, худо хоста боша меброя. ба ҳамин хотир бародарои азиз, биё кӯшиш мекунем ки додарака ай ҷайса кӯшиш мекунем ки пешравӣ кунам, кӯшиш мекунем ки мотиватсия метем додарда ки клипҳои беҳтарин, содои беҳтарин пешкаши шумо бигардонам. ман ай шумо ай ҷайса боварӣ дорам ки додарака дастгирӣ мекунем, пешравӣ мекунам, иншоаллоҳ ки ба ҳамун қулаҳо мерава мераса. додарҷон, гапҳои мардум да аҳамият наметӣ, зиғ намешай ҳеҷ маҳал. гапҳои ӯра як намуде худда қабул мекунӣ ки чӣ хел бигӯм, ту да як дарс шава, фаҳмидӣ? як хеле дарс шава да ту ки як намуд бихези бубурои саҳна да нахеле бикафони саҳнара, фаҳмидӣ? ҳама одам оянда тура бубина, айнаму гапи гуфтагии худаш изо бикаша, фаҳмидӣ? иншоаллоҳ ма боварӣ дорам. паноҳи Аллоҳ, гап аз ёд намекунем, ба наздикӣ пешравии додараш дад мекунем.